графикҳои функсия доштанд ду парабола ҳастанд ва онҳо як нуқтаи умумӣ доранд, яъне як нуқтаи буриш доранд. қимати а ба чанд баробар аст? Пас аз ин саволро кор кардан як чиз ба хотир бояд биёрем. Нуқтаҳои буриш бо дискриминант чӣ алоқа дошта бошанд? Хо ду функсия дошта бошанд ё як функсия дошта бошанд бо хати x ё бо ду график, хатҳои нуқтаҳои буриш бо дискриминант ин хел алоқа доранд. Агар дискриминанти шумо аз 0 калон бошад, шумо ду нуқтаи буриша ҳархела доред. Агар дискриминанти шумо ба 0 баробар бошад, шумо як нуқтаи буриш доред. Агар дискриминанти шумо а 0 хурд бошад, шумо нуқтаи буриш надоред. Ин дуруст аст барои як функсия бо хатҳои координата ё ин ки бо ду функсия дуруст аст, яъне квадрати барои мисоли мо. Ва инро истифода чӣ кор мекунем? Ин намуди саволҳоро агар а ҳам дошта бошад ва пурса фақат нуқтаи буришро ёбем, чӣ кор мекунем? Ҳам вақт ин ду функсияро бояд баробар кунем. Ноҳия баробар мекунем ва ҳамаи ифодаҳоро ба як тараф ҷамъ мекунем. Кадом тараф бошад? Бигзор ба тарафи рост, чунки минус квадрат плюса шавад. Чӣ мешавад? 2х квадрат минуси 28х. Ман ҳамаи ифодаро ба тарафи рост мегирам. ҷамъи 43 ҷамъи а баробари 0. Акнун дар инҷо ман модули як квадрати дорам бо х квадрат бо х ва як адад 43 ҷамъи аст. Ва ин чӣ мегӯяд? Як нуқтаи умумӣ дорад. Ва як нуқтаи умумӣ ин вақт ки дискриминант ба 0 баробар аст. Ва дискриминант ҳаминро меёбам. Дискриминант чанд аст? Дискриминант баробар мешавад 28 квадрат минус 28 квадрат плюса мешавад, як бора плюс менависам, минуси 4 зарби 2 зарби 43 ҷамъи ин дискриминант ва ин бояд баробари 0 бошад. 28 квадрат адади калон аст. 28 квадрат ба чӣ баробар мешавад? 30 минуси 2 дар квадрат 900 минуси 120. Ҳозир кор мекунам, калькулятор кор кунам, тест. Бо калькулятор ҳисоб кунем, ин баробари 784 мешавад. Минуси 8 зарби 43 320 320 8 24 344 минус 344 минуси 8 ва ҳама инҳо баробари 0. Яъне нигоҳ кунед, модуля ба вуҷуд омад. Чӣ хел модуля? Ин тарафро агар сода кунам, ин 440 мешавад. 440 мешавад. Минуси 8а баробари 0 ва ин модуля аро бояд ёбам. А баробари 440 тақсими 8 ва ин баробар ба 55 мешавад. Ва аз инҷо чӣ мешавад? Ҷавоби мо Д мешавад.